боридани барфи зиёд ва сардӣ ҳаракати нақлиёт ва одамонро дар кулли Тоҷикистон мушкил кардааст. Махсусан дар роҳҳои кӯҳистон ва ағбаҳо ҳаракати нақлиёт тақрибан номумкин шудааст. Чанд метр аст? 2 метр. Дарозу чӣ? Баландиш 2 метр, дарозиш 30 метр. 30 зиёд ай, 50 зиёд ай. 50, 50 зиёд ай равӣ. На омад, на бо омад. бо қарори ҳукумати Тоҷикистон ҳаракати ҳама гуна нақлиёт дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд муваққатан қатъ карда шуд. эҳтимолияти фаромадани тарма дар натиҷаи боришоти шадиде ки мо мушоҳида карда истодаем ва аз он ҷумла сардиҳое ки шуда истодааст, ҳамоно хеле ва хеле баланд аст. барои таъмини бехатарӣ ва амнияти ронандагон ва аз он ҷумла худи мусофироне ки дар воситаҳои нақлиётӣ ҳастанд, дар тамоми шоҳроҳҳои асосии кӯҳии мамлакат аз ҳисоби наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар якҷоягӣ бо вазорати корҳои дохилӣ, вазорати нақлиёт, ширкати роҳии АРС, айни замон постгоҳҳои шабонарӯзӣ фаъол ҳаст. дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд резиши 5 тармаи бузург ва даҳҳо тармаи хурду миёна сабт шуда ва то нисфи рӯзи 11 январ бартараф карда шуданд. танҳо дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд шабонарӯзи гузашта то баста шудани ин роҳ зиёда аз 90 автомашинаҳое ки дар роҳ боз монданд дар натиҷаи боришоти шадид ва фаромадани тарма, онҳо ба ҷои амн интиқол доштанд ва зиёда аз 300 нафар мусофирон ва ронандагон бо хӯроки гарм дар он гӯем ки постгоҳҳое ки ҳастанд таъмин гаштанд. бо сабаби баста шудани роҳ мошинҳои борбар ки ба самти Хуҷанд ҳаракат мекарданд дар канори роҳҳои Душанбе ва берун аз он ба мушоҳида мерасанд. бархе ронандагони борбарҳо мегӯянд сарфи назар аз ҳавои сард дар дохили мошин хобиданд. бисёр мошин бисёр просто тарозода рафта хор рафтаанд. инҷа даха мумкин 50 та мошин бошад. тароза бисёр тарозода бо 100-200 мошин дига ховад. бархе мусофирони самти вилояти Суғд бо умеди боз шудани роҳ ба терминали Чорбоғ омода буданд. аммо ронандагон мегӯянд то нисфи рӯзи 11 январ танҳо мошинҳои дар Ағба аз дирӯз дармонда иҷозати ҳаракати яктарафа ба самти Душанберо пайдо карданд. вазъият ҳозираш вазбина ҳозираш мондагиан мошино вазбинара ҳай одаме ки безарурат ки ҷо мебурад мақсад рада набурад безарурат ҳозир роҳҳо ба самти дигар минтақаҳои кишвар боз аст. субҳи рӯзи чаҳоршанбе дар хиёбонҳои Душанбе низ ҳаракати нақлиёт хеле мушкил дошт. шумораи мошинҳо низ кам ба назар мерасид. баъд аз зуҳр ва пас аз тоза кардан ҳаракати мошинҳо дар кӯчаҳои пойтахт осонтар шуд. тибқи пешгӯиҳо ҳавои сарду яхбандӣ дар Тоҷикистон то 15 январ идома хоҳад кард.